ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи баҳористон. барномаи навбати дониш варро манзуратон менамоем ва ёдрас мешавем. ин шумораи 11-уми барномаи мо аст. ва тамошобинони азиз, бовар дорем ки барномаи имрӯзаи мо низ барои шумо писанд меояд ва қайд кардан ба маврид аст ки то анҷоми даври якум танҳо як барномаи дигар боқӣ мондааст ва мо бо иштирокчионе ки дар даври аввал ғолибиятро ба даст оварданд дар даври дуюм вомехӯрем. бинандагони азиз, меҳмонони барномаи имрӯзаро мо ба саҳна даъват мекунем. иштирокчи таҳти рақами 1 Сухрош Ашуров. иштирокчи таҳти рақами 2 бинандагони азиз Гулрӯи Бобохон. ва иштирокчи таҳти рақами 3 тамошобинони азиз Файзали Пардазода. хуш омадед ба барномаи навбати донишвар. ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо донишҷӯёни донишкадаи забонҳои Тоҷикистон ба номи Соти Муллозода ҳастанд. хуб, бинандагони азиз, чун ҳамешагӣ мо дар ҳар барнома як мавзӯъро пешниҳод мекунем ба донишҷӯён ва вобаста ба мавзӯъ саволҳоро барояшон бо вариантҳо пешниҳод менамоем ва иштирокчиён фурсати бисёр хуб доранд ки ба саволҳои мо посух бидиҳанд, яъне хуб саволҳоро таваҷҷӯҳ бикунанд. аввал албатта якчанд сония имконият ҳаст ки шумо хуб фикр бикунед, андеша бикунед, баъдан ба саволҳое ки барои шумо пешниҳод мешавад ҷавоб бигӯед. албатта вариантҳо низ ҳастанд. тамошобинони азиз, мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб. бо мо бошед. саволҳои нахустин ба иштирокчии таҳти рақами 1 Сухрош Ашуров пешниҳод мегардад. пеш аз он ки саволҳоро барои шумо пешниҳод бикунам, мехостем бифаҳмем ки шумо дар курси чандум мехонед? ман дар донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Соти Муллозода дар курси дуюми факултети филологияи рус таҳсили илм мекунам. Беҳтарин. хуб, шумо аз кадом шаҳри оноҳӣ ҳаст? аз шаҳри Бостонии Сарафшани вилояти Суғд ҳастам. саломат бошед. шумо ягон бор барномаи донишварро дида будед? доимо тамошо мекунем бо аҳли оила. саломат бошед. ташаккур барои шумо. инак тамошобинони азиз, мо саволҳои аввалро пешниҳод мекунем ба Сухрош Ашуров. омода ҳастед? бале, тайёрем. таваҷҷӯҳ ба савол. чӣ гунае ки медонед рӯзи забон 5 октябр аст? мегуфтед аз соли 1989 то соли 2009 дар ҷумҳурӣ кадом рӯз ҳамчун рӯзи забон ҷашн гирифта мешуд? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 22 июл, 16 август, 9 июн ва 13 декабр. аз вақт истифода намебарам, чун ҷавобро медонам. ин варианти А 22 июл аст. яъне 22 июл ба андешаи шумо. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. тақрибан 260 миллион нафар дар интернет бо забони русӣ ҳарф мезананд ва он маъмултарин забон дар интернет пас аз кадом забон аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: англисӣ, фаронсавӣ, арабӣ ва чинӣ. худ аз худ маълум аст, баъд аз забони англисӣ меистад. яъне баъд аз забони англисӣ аст. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. дарозтарин алифбо ин алифбои Камбоҷа аст ва алифбои Камбоҷа мегуфтед аз чанд ҳарф иборат аст? 72, 73, 75 ва 76. аз вақт истифода мекунам. ба фикрам ҷавобаш варианти А 72 ҳарф иборат аст. аз 72 ҳарф. варианти якум буд 72. варианти аввал яъне 72. бандишаи шумо. саломат бошед. ташаккур. ман саволи дигарро барои шумо пешниҳод мекунам. таваҷҷӯҳ ба савол. забоне ки дар 200 соли охир тағйирот дар он хеле кам ворид шудааст, кадом забон аст? исландӣ, македонӣ, узбекӣ ва туркманӣ. ба фикрам чун аз ҷиҳати мавқеи географӣ гирем
аз дигар давлатҳо ҷудо шуда меистад, ин ман исландиро интихоб мекунам. исландӣ ба андешаи шумо. Бале. саволи охирин барои шумо пешниҳод мешавад. Таваҷҷӯҳ ба савол. дар ҷаҳон чанд миллион нафар бо 13 забон, яъне чинӣ, англисӣ, испанӣ, русӣ, арабӣ, бенгалӣ, португалӣ, малайӣ, индонезӣ, фаронсавӣ, ҷопонӣ, олмонӣ, ҳиндӣ ва урдуӣ ҳарф мезананд? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо: 50 миллион, 85 миллион, 100 миллион ва 115 миллион. ин саволро ҷавобашро намедонам, тахминан мегӯям. Ба фикрам 100 миллион нафар. ба фикратон Зиёд 100 аст. миллион. Бале. саломат бошед. ташаккур барои шумо. инак тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 1 ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. бо мо бошед. саволи аввал барои шумо чунин буд. гуфтем ки чӣ гуная ки медонед, рӯзи забон 5 октябр аст ва гуфтем ки аз соли 1989 то соли 2009 дар ҷумҳурӣ кадом рӯз ҳамчун рӯзи забон таҷлил мегардид? Шумо интихоб кардед варианти аввал 22 июл. ин ҷавобатон дуруст аст. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем тақрибан 260 миллион нафар дар интернет бо забони русӣ ҳарф мезананд ва он маъмултарин забон дар интернет пас аз кадом забон аст? ва шумо интихоб намудед забони англисӣ. дуруст аст? Дуруст. ҷавобро иваз намекунед. як имкон доред шумо. қатъи ҷавоби ман иваз намекунем. ба ҷавобатон қатъӣ меистед шумо. Қатъ. ҷавобатон комилан дуруст аст. Раҳмат. саломат бошед. ҷавобатон дуруст аст. саволи сеюм барои шумо пешниҳод шуд. дар осарин алифбо, ин алифбои камбоҷа аст гуфтем ва алифбои камбоҷа аз чанд ҳарф иборат аст? ва шумо интихоб кардед варианти аввал 72 ҳарф. дуруст аст? Дуруст. шумо тахминан ҷавоб додед ё ки ягон сарчашмаро назар кардед? Чӣ гуна буд? ин гуна саволҳо ба монанди ин гуна савол шинос буду ман, чун аз шабакаи иҷтимоии фейсбук истифода мебарам ва дар он гурӯҳҳое ҳастанд ки ҳамин хел ба монанди ҳамин саволҳоро медиҳанд шавқоварро ва аз ҳамон. аммо мутаассифона ин ҷавобатон нодуруст аст. ҷавоби дуруст ин 76 ҳарф аст. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. забоне ки дар 200 соли охир дар он хеле кам тағйирот ворид шудааст. мо гуфтем ки ин кадом забон аст? вариантҳоро пешниҳод намудем. шумо гуфтед ки исландӣ. дуруст аст? ва ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст аст. Раҳмат. саломат бошед. саволи охирин барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем дар ҷаҳон чанд миллион нафар бо 13 забон ҳарф мезананд ва забонҳоро ҳам барои шумо мо номбар кардем ва шумо интихоб кардед тақрибан 100 миллион. Бале. ва тахминан интихоб кардед, аммо варианти интихоб намудаи шумо воқеан ҳам дуруст аст. ҷаҳони сипос барои шумо. ташаккур. саломат бошед. ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем аз 5 саволе ки мо ба иштирокчии таҳти рақами 1 пешниҳод намудем, 4 ҷавоби дуруст доштанд ва 1 ҷавоби нодуруст. мо баъд аз чанд лаҳза мегузарем ба иштирокчии таҳти рақами 2. бо мо бошед. гулрӯӣ бобохон, бори дигар барои шумо дуруд. омода ҳастед шумо? бале. пеш аз пешниҳоди саволҳо шумо ягон гуфтанӣ надоред? на. саломат бошед. дар курси чандум таҳсил мекунед? донишҷӯи соли 4-уми донишкадаи давлатии забонҳо ба номи устод Соти Муллухзода. ихтисоси мо забони хитои тарҷумон аст, барои ҳамин барои ман бениҳоят душвор буд. биёед бо забони чинӣ ба тамошобинони мо ягон чӣ пешниҳод намоед? 我叫古罗，我学习在语言学院4年级的学生。现在我们3家在东尼瓦。 саломат бошед. ташаккур барои шумо. беҳтарин. хуб, мо саволҳоро барои шумо пешниҳод мекунем. омода ҳастед? омода бошед. пас таваҷҷӯҳ ба саволҳо. қадимтарин ҳарфи алифбо дар ҳоли ҳозир кадом ҳарф аст? у, о, а ва не. ба ақидаи ман о. ба ақидаи шумо ҳарфи о. ҳарфи о. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. дар созмони милали муттаҳид танҳо 6 забони расмӣ мавҷуд аст. англисӣ,
фаронсавӣ, арабӣ, чинӣ, русӣ ва забони охирин кадом забон аст? испанӣ, арменӣ, бразилӣ ва ветнамӣ. Варианти аввал испанӣ. испанӣ ба андешаи шумо. саломат бошед. саволи дигар барошон пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. имкони фикр карданам ҳаст. танҳо аз 5 то 10 сония шумо метавонед фикр бикунед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. дар Филиппин салом чӣ тарҷума мешавад? варианти А мабухай, варианти Б капва, варианти сеюм макикисама ва варианти охирон кристо. ба фикри ман варианти аввал мабухай. ба андешаи шумо мабухай. Бале. ҷавобро иваз намекунед. На. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. бениҳоят савол ҷолиб аст. тарҷумаи номи хамираи дандоншӯии Colgate дар кадом забон рав худатро дор бикаш тарҷума мешавад? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо испанӣ, албанӣ, бурундӣ ва ветнамӣ. ба ақидаи ман испанӣ. ба ақидаи шумо испанӣ. саволи охирин барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. дар забони англисӣ зиёда аз чанд ҳазор калима мавҷуд аст? 200 000, 250 000, 500 000 ва 600 000. зиёда аз 600 000. зиёда аз 600 000. 600 000 зиёд нест? На. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ва тамошобинони азиз, ба 5 саволе ки мо ба иштирокчии таҳти рақами 2 пешниҳод намудем, ба саволҳои мо ҷавоб гардонидан ва мо баъд аз чанд лаҳза мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 2 Гулрӯи Бобохон ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонидан. иштирокчии таҳти рақами 2 Гулрӯи Бобохон, саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. қадимтарин ҳарфи алифбо дар ҳоли ҳозир гуфтем кадом ҳарф аст? шумо интихоб кардед варианти дуюм ҳарфи О. ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст аст. саломат бошед. Ташаккур. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. дар Созмони Милали Муттаҳид танҳо 6 забони расмӣ мавҷуд аст гуфтем. хуб, англисӣ, фаронсавӣ, арабӣ, чинӣ, русӣ ва савол кардем ки забони охирин, бале, забони шашум кадом забон аст? шумо интихоб кардед испанӣ. саломат бошед. ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст аст. дуруст аст. ташаккур барои шумо. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем дар Филиппин салом чӣ тарҷума мешавад? ва шумо варианти аввалро интихоб кардед мабухай. агар ҳоло ман бигӯям ки ҷавобатон нодуруст аст, яъне мабухай нодуруст аст, шумо кадом вариантро интихоб мекунед? яъне капва, пакикисама ва кристо. ба ақидаи ман ҷавоби додаи худам дуруст аст. дуруст аст. яъне мабухай дуруст аст ба андешаи шумо. ба андешаи худам. ва ташаккур барои шумо. ҷавобатон воқеан ҳам дуруст аст. ин мабухай аст. саломат бошед. раҳмат. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. тарҷумаи номи хамираи дандоншӯии Colgate дар кадом забон рав худатро дор бикаш тарҷума мешавад? шумо интихоб намудед забони испанӣ. испанӣ. нодуруст бошад роҳ афтода намешавед? На. аз ман гила намекунед? На. саломат бошед. воқеан ҳам ҷавобатон дуруст аст. ин испанӣ аст. ташаккур барои шумо. ва охирин саволе ки мо ба иштирокчии таҳти рақами 2 пешниҳод кардем, дӯстони азиз, чунин буд. дар забони англисӣ зиёда аз чанд ҳазор калима гуфтем мавҷуд аст ва интихоб кардан зиёда аз 600 000 калима. ҷавоби иштирокчӣ воқеан ҳам дуруст аст. тамошобинони азиз, ин зиёда аз 600 000 аст. иштирокчии таҳти рақами 2 Гулрӯи Бобохон, бинандагони азиз, ягон ҷавоби нодуруст надошт. ягон ҷавоби нодуруст надошт ва ман ташаккур мегӯям барои шумо, барое ки ба ҳамаи саволҳои мо ҷавоби дуруст гардонидед. аммо ҳоло ин ғолиб будани шуморо маълум намекунад. яъне шумо ҳоло ҳам ба даври дуюм роҳ наёфтед. барои чӣ? барои ин ки иштирокчии таҳти рақами 3 аст дар ин ҷо ва агар дар сурати баробар будани ҷавобҳо имкон аст ки саволи иловагӣ барои шумо пешниҳод шавад ва баъдан мо метавонем ғолибро муайян бикунем. ташаккур барои шумо. бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза саволҳои навбатиро ба иштирокчии таҳти рақами 3 пешниҳод мекунем. идомаи барнома ҷолиб аст. бо мо бошед.
инак саволҳои навбатӣ ба иштирокчии таҳти рақами 3 пешниҳод мешавад бинандагони азиз ва ин ҳам Файзалӣ Пардазода. Саломат бошед. Омода ҳастед шумо? ташаккури зиёд, албатта омодааст. Саломат бошед. Ва мо саволҳоро пешниҳод мекунем ба иштирокчии таҳти рақами 3. мо ба иштирокчии таҳти рақами 1 пештар як савол пешниҳод намудем. Агар дар хотиратон монд, ин дар мавриди дарозтарин алифбо буд. хуб, яъне кадом алифбои кадом давлат гуфтем, бештар ҳарф дорад. Ва посух гардондан ва ҳамин гуна савол ба шумо пешниҳод мешавад, аммо фикр мекунам ки баръакс ва шумо мегуфтед ки алифбои хурдтарин ин алифбои ҷазираи Бугейнвил аст. мегуфтед он аз чанд ҳарф иборат аст? 10 ҳарф, 11 ҳарф, 13 ҳарф ва 15 ҳарф. албатта ин ҷавоби дуюм, яъне ки аз 11 ҳарф иборат аз мебошад. 11 ҳарф иборат аст ба андешаи шумо. бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. дар тӯли чанд аср сокинони Тоҷикистон барои навиштан аз хати арабӣ истифода карданд? дуруст аст ҳамин? албатта истифода мекардам. аз соли 1922 хати лотинӣ истифода мешуд. дуруст аст? ва аз кадом сол мардуми мо ба хати кириллӣ гузашт? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. соли 1929, 1933, 1939 ва 1941. албатта ин ба фикри ман варианти сеюм, яъне ки соли 1939 мо ба хати кириллӣ гузаштем. соли 1939. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. кадом забон дар ҷаҳон маъмултарин забон дониста мешавад? чинӣ, русӣ, англисӣ ва фаронсавӣ. ин савол ба ҳама яъне ки маълум мебошад. албатта забони англисӣ ин маъруфтарин дар ҷаҳон аст. ба андешаи шумо ба андешаи ман ин забони англисӣ аст. англисӣ аст. бале. саломат бошед. саволи дигар пешниҳод мешавад ба шумо. таваҷҷӯҳ. кадом драматург, шоир, актёр зиёда аз 1000 калимаи забони англисиро ихтироъ кардааст? Бернард Шоу, варианти б Павел Руднев, варианти сеюм Уильям Шекспир ва варианти охирон Станиславский. аз вақт истифода мебарам. албатта марван як 10 сония фурсат доред. яъне ки ба фикри ман ин варианти сеюм Уильям Шекспир мебошад. яъне ки ин драматург яъне шоир саҳми бениҳоят бузург гузоштааст дар забони англисӣ. шояд ки ин 1000 калима, яъне ки 1000 ҳарфи 1000 калимаи забони англисиро ихтироъ карда бошад. яъне ман драматург, шоир ва актёр гуфтам. ин маълум буд ки Уильям Шекспир аст. Уильям Шекспир аст. яъне ин кӯмак буд барои шумо. шояд. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи охирин барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. 22 июли кадом сол дар иҷлосияи шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни забони тоҷикӣ қабул карда шуд, ки тибқи қонун забони тоҷикӣ дар ҷумҳурӣ мақоми давлатиро гирифт? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. соли 1985, соли 1989, соли 1991 ва соли 1994. аз вақт истифода намебарам. албатта ба ҳама маълум аст ки 22 июли соли 1989 яъне ки қабул карда шудааст. бале. мақоми давлатиро гирифт. яъне шумо ин ҷавобро қатъӣ гуфтед барои ман. бале. саломат бошед. ташаккур барои шумо. сипос. муваффақият барои шумо. ва тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 3 Файзалӣ ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. бо мо бошед. Файзалӣ, таваҷҷӯҳ ба ҷавобҳое ки шумо ба мо гардонидед ва ҳоло мебинем ки ба чанд саволи мо шумо ҷавоби дуруст гардонидед. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. алифбои хурдтарин ин алифбои ҷазираи Бугейнвил аст гуфтем. ва гуфтем ки он аз чанд ҳарф иборат аст? шумо интихоб кардед 11 ҳарф. дуруст аст? ҷавобатон воқеан дуруст аст. ин аз 11 ҳарф иборат аст. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем ки дар тӯли чанд аср сокинони Тоҷикистон барои навиштан аз хати арабӣ истифода мекарданд ва аз соли 1922 хати лотинӣ истифода мешуд. ва аз кадом сол гуфтем мардуми мо ба хати кириллӣ гузаштанд?
шумо интихоб намудед соли 1939. ин ҷавобатон низ комилан дуруст аст. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. кадом забон дар ҷаҳон маъмултарин забон дониста мешавад гуфтем ва шумо интихоб кардед забони англисиро интихоб намудед. мутаассифона ҷавобатон нодуруст аст. забони маъмултарин дар ҷаҳон ин забони чинӣ аст. ташаккур барои шумо. саволи навбатӣ барои шумо пешниҳод шуд. кадом драматург шоир актёр зиёда аз 1000 калимаи забони англисиро ихтироъ кардааст гуфтем. ва шумо интихоб намудед варианти сеюм уилям шекспир. ин ҷавобатон дуруст аст. саломат бошед. саволи охирин барои шумо пешниҳод шуд. файзалӣ 22 июли кадом сол гуфтем дар иҷлосияи шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон қонуни забони тоҷикӣ қабул карда шуд ки тибқи қонун забони тоҷикӣ дар ҷумҳурӣ мақоми давлатиро гирифт. шумо интихоб намудед соли 1989. бе ягон иштибоҳ ин ҷавобашон низ дуруст буд. аҳсан барои шумо, аҳсан ба ҳар се шумо, ташаккур барои шумо. ва аз 5 саволе ки барои шумо пешниҳод шуд, шумо низ як ҷавоби нодуруст доштед, 4 ҷавоби дуруст. воқеан ин барои шумо муваффақият аст. бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза ғолиби даври дуюмро муаррифӣ мекунем. бо мо бошед. бинандагони азиз, инак расидем ба қисмати ниҳоии барнома, қисмати ҳалкунанда, қисмати ҷолиб ва инак таваҷҷӯҳ мекунем ба хулоса. иштирокчӣ таҳти рақами 1 Сухроҷ Ашуров аз 5 саволе ки барояш пешниҳод шуд, 4 ҷавоби дуруст ва 1 ҷавоби нодуруст доштанд. иштирокчӣ таҳти рақами 3 Файзалӣ Пардазода мисли иштирокчӣ таҳти рақами 1 4 ҷавоби дуруст ва 1 ҷавоби нодуруст доштанд. ва ҳамин гуна дӯстони азиз, бо 5 ҷавоби дуруст ғолиби даври дуюми барномаи донишвар иштирокчӣ таҳти рақами 2 Гулрӯи Бобохон дониста шуд. ва барои иштирокчӣ таҳти рақами 2 1 кафкӯбӣ аз ҷониби шумо. ташаккур барои шумо, ҷаҳони сипос барои иштирокатон ва ман бовар дорам ки албатта шумо роҳ афтода нестед, барои ин ки он чизе ки мо барои шумо пешниҳод намудем дар шоҳиди худи шумо буд, дар шоҳиди наворбардорон буд, дар шоҳиди коргардони барнома буд, дар шоҳиди муаллифи барнома буд. инак тамошобинони азиз, мехоҳем андешаи иштирокчиёни барномаро бишунавем ки барнома чӣ гуна буд. хуб, Сухроҷ, барнома чӣ гуна буд? барнома ба ман писанд омад, саволҳо шавқовар буданд. барои шумо ташаккур. саломат бошед. ман барои шумо дар оянда муваффақият. шумо ки айни замон дар курси дуюм таҳсил мекунед. ман бовар дорам ки албатта хуб то анҷоми таҳсилатон фурсати хубам ҳаст ва имкон доред ки боз аз чанд навгониҳои забонҳои гуногун албатта шумо бархурдор мешавед. барои шумо ҷаҳони сипос, ташаккур ва барори комёбӣ ба шумо хоҳонам. саломат бошед. инак тамошобинони азиз, андешаи иштирокчӣ таҳти рақами 2ро мешунавем. Гулрӯи Бобохон. ташаккури зиёд. ман гуфтаниам ки ин барнома хело ҷолиб буд ва саволҳои пешниҳод намудаи шумо гарчанде ки баъзеашон душворӣ доштанд, аммо ба ман хеле писанд омад. вариантҳо низ хело шавқовар буданд. интихоби онҳо душвор буд, вале мо тавонистем ки посухи дуруст диҳем ва ба дигар тамошобинони ин барнома ва ба ҳамаи ҳамсолони худам гуфтаниам ки ба чунин барномаҳо омада иштирок намоянд ва дониши худро санҷанд. саломат бошед. ташаккур барои шумо. хуб, андешаи иштирокчӣ таҳти рақами 3 Файзалӣ Пардазодаро мешунавем. марҳамат Файзалӣ, роҳ афтода нестед, фикр мекунам. Не, албатта ин барнома хеле ҷолиб буд ва мо сипосгузории худро ба шумо мерасонем, чунки мо донишҷӯёнро қадрдонӣ намудед ва ба ин барнома таклиф намудед ва мо боз мехоҳем ки дар дигар барномаҳои ҷолиб иштирок варзем ва ҳамчунин аз ҳамсолони худ хоҳиши онро дорем ки дар чунин барномаҳо иштирок намоянд, дониши худро сайқал диҳанд ва албатта ҳеҷ гоҳ роҳ афтода набошанд, чунки дигар барномаҳо низ ҳастанд. шояд ки мо дар дигар барномаҳо ғолиб биёем ва аз ғолиби барномаи имрӯза низ мо
бениҳоят розӣ ҳастем, чунки дониши хуб дорад. албатта ин ҳамкурси ман аст. Мо дар як курс мехонем. бениҳоят духтари фаъол аст ва ман хеле розӣ ҳастам ки ин ғолиби барнома гардид. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ташаккур ки воқеан ҳам як ақал як дили соф доред ва аз рӯи воқеан ҳам чӣ бигӯям эҳтиром шумо бисёр хурсанд ҳастед ки ҳамкурсатон ба даври дуюм роҳ ёфт. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии донишвар ва бовар дорам ки шумораи 11-уми барнома барои шумо писанд омад ва албатта мо бори дигар иштирокчии таҳти рақами 2 барои роҳ ёфтан ба даври дуюм табрик мегӯем. тамошобинони азиз, барномаи навбатии моро пайгирӣ намоед. бо иштирокчиёни нав тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.